ассалому алайкум ҳамватанони азиз, худованд ҳифзтон кунад. хуб ҳастед? тинҷи парвардигор сарбуланд бошед. бародарони меҳрубон, имрӯз ба вақти Тоҷикистон соати 16 қариб, ба Москва соати мешава 2:30 футбол аст ки Тоҷикистон бозӣ мекунад дар 4-1 финала. дӯстони азиз, ман медонам ки ҳамин қарӯз мо алҳамдулиллоҳ балечки кардем дигар давлатҳо, Россия, чӣ меган, Роналдо, Месси, халоса ҳам хел чиқадар футболистора. имрӯз чизае ки рӯз соаташ омад ки алҳамдулиллоҳ бояд мо дастгирӣ кунем, балечки кунем, хусусан дар ҳамин рӯз Саиди ҷамъият дуо кунем дар ҳаққи бозингаромон, на ба хотир ки ё бози хушрӯ менан, яъне ки алҳамдулиллоҳ ё нишон метиҳанд тамоми обрӯ аз ҷониби Аллоҳ аст. обрӯву шиносоии давлати худмон дар мобайни дигар давлатҳо ки ин як болоравии ватани худ мешавад. ба ҳамин хотир дуо мекунем парвардигор дастболошон кунад. ғолибият мағлубият аз ҷониби Аллоҳ аст, аз ҷониби Аллоҳ, фаромӯш накунед. агар ки парвардигор дастболо шаванд, агар ки боям додан яке мағлубам шидан, ҳама вақт падешкаш кунед. чӣ хеле ки дар ҳамин ғолибият чун дар баршо ҳастӣ, дар ҳолати хирсандӣ, дар ҳолати хафагӣ ҳам дар баршо бошед. мақсади мо нест ки худованд бой бикунад, парвардигор дастболошон кунад. муборак шава ба тамоми кулли мусалмонон тоҷико. алҳамдулиллоҳ ки хеле дастгиришон карданд. ҳатто ҳозир 4 самолёт, агар хато накунам 3 самолёт ростаки ба ҳам қатара рафтан аз ҳисоби Тоҷикистон роӣ карданд. муборак шава. хоҳиш мекунам дастгирӣ кунед командаҳоро. муборак шава як борга ба ҳамаи мусалмонон, хусусан ба мардуми Тоҷикистон. гуфти ҳамун гапо ки дуо мекунем дар рӯзи Саиди ҷамъият ки дастболо шава, на танҳо дар соҳаи футбол, дар соҳаи тамоми варзиш, дар соҳаи дин, дар соҳаи мактабу маорифу илму фарҳанг, дар ҳама. худо нигаҳдор. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Тоҷикистон ба пеш. мо ки дар раҳ рафта ҳастем, ҳамин раҳ сиёмка карда ҳастем, дигар тоқатмон нарасид. худо нигаҳдор.